Рақобати деринтизор барои мухлисону ҳаводорони ҷудои кишвар. Паҳлавони 26-солаи тоҷикистонӣ Обид Ҷебов, дорандаи нишони нуқра ва биринҷии грандсламҳо бо ҷудогии сафед бар муқобили ҳарифаш Сумия Лхагвасурен аз Муғулистон. Паҳлавони 26-сола аст ва аз ҷиҳати иштирок дар мусобиқоти бонуфуз албатта навкор аст, натоиҷи беҳтар ҳам надорад. Ва мутаваҷҷеҳ мешавем, ки Обид Ҷебов бо таҷриба чӣ гуна ҳунарашро бар муқобили ин ҳарифаш нишон медиҳад. Аввалин ҳаракат аз ҷониби Ҷебов, ки довар инҷо вазари баҳогузорӣ кард. Фаъоли паҳлавони мо баростӣ аз дақиқаҳои аввал ба хубӣ эҳсос мешавад. Ва таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин ҳолат, ки аз ҷониби довар инҷо вазари баҳогузорӣ шуд. Хуб, акнун ҳаракатҳо боз Лхагвасурен мехоҳад идома диҳад. Аз гиребон мустаҳкам медорад Обид Ҷебов ва таваҷҷӯҳ мекунад акнун барои пайдо кардани вазъияти мувофиқ ва бори дуюм аз ҳамун равиш вазари авасети юпон ва инҷо бо осонӣ тавонист Обид Ҷебов, ки роҳи худро ба марҳилаи сеюм ҳамвор созад. Паҳлавони тоҷикистонӣ маълум буд, ки омодагиву ҳамон тактикаи Обид Ҷебов ба грандслами Душанбе хеле дар сатҳи олӣ баромонда шудааст ва мухлисон ҳам ба хотири ҳунари Обид Ҷебов каф мекӯбанд. Обид Ҷебов аллакай муваффақ мешавад. Мо акнун мутаваҷҷеҳ мешавем ба нерӯсанҷии Обид Ҷебов, паҳлавони муваффақи тоҷикистонӣ. Хуб, ҳамин тавр, дӯстони азиз, Обид Ҷебов сафедпӯш аз Тоҷикистон ва Алмаз Галямов аз Қазоқистон рақобатро шурӯъ мекунанд. Аввалин расишҳо акнун аз ҷониби паҳлавони мо инҷо Обид Ҷебов партоф мекунад, фишор барои дар замин доштан ва як қадами дигар боқӣ мондааст барои Обид Ҷебов то роҳи худро ба марҳилаи ниманиҳоӣ ҳамвор созад. Ва бо усули севҷӣ мехост партоф кунад Обид Ҷебов, вале фишори паҳлавони 25-солаи қазоқ ҳам каме дар охир бештар мешавад. Обид Ҷебов аллакай таҷрибаи иштирок дар мусобиқоти бонуфузро хеле зиёд дорад ва паҳлавони қазоқистонӣ бори чорум аст, ки дар грандсламҳо ширкат мекунад, натиҷа надорад. Аммо Обид Ҷебов як партофти ҷононае дошт инҷо ва имтиёз вазарӣ мешавад. Бисёр ҳам хуб ҳаракат кард паҳлавони мо Обид Ҷебов бо ҳамон усули худандоз ё пуштнокӣ. Фишори паҳлавони мо дар замин бештар мегардад. Обид Ҷебов муддаӣ аст албатта дар ин вазн барои роҳ ёфтан то марҳилаи ниҳоӣ барои ба даст овардани нишони тилло. Мутаваҷҷеҳ мешавем ба партофти зебое, ки аз ҷониби Обид Ҷебов буд. Бори дуюм инҷо ипон аст. Бисёр зебо ҳаракат мекунад аз ҳалуки даруна Обид Ҷебов, паҳлавони муваффақи тоҷикистонӣ, ба осонӣ роҳи худро ба марҳилаи ниманиҳоӣ ҳамвор мекунад. Албатта, шӯру шавқи мухлисонро бештар мекунад Обид Ҷебов, ки инҷо аз ҳалуки даруна учигари зебо истифода кард. Сари остин, баъдан пойро бурд, мавқеиятро хеле хуб ишғол кард ва учиматаи зеборо инҷо партоф мекунад Обид Ҷебов. Чорам диданӣ буд учиматае, ки аз ҷониби Ҷебов инҷо ба намоиш гузошта шуд. Акнун паҳлавонони вазни 66 килограмми мо бо оҳистагӣ ба марҳилаи ҳассостар наздик мешаванд. Таваҷҷӯҳ ба марҳилаи ниманиҳоӣ вазни то 66 килограмм. Обид Ҷебов, паҳлавони хеле муваффақу хушноми мо аз Тоҷикистон, кабудпӯш, ва Абдураҳим Нутфуллоев, паҳлавони 22-солаи тоҷикистонӣ бо ҷудогии сафед, рақобатҳоро барои роҳ ёфтанд ба марҳилаи ниманиҳоӣ, ба марҳилаи ниҳоӣ, маъзарат, идома медиҳанд. Аввалин расиши Обид Ҷебов имтиёзи вазариро барояш тақдим мекунад. Ҳамин ҳолат имрӯз аз ҷониби Обид Ҷебов хеле хуб истифода шуд. Томои ва Нутфуллоев як шидо ҳам мегирад. Акнун суръати рақобат ба кулли дигар мешавад. Боз аз ҳамон равиш мехоҳад истифода кунад Обид Ҷебов, вале фишори Нутфуллоевро ҳам мо инҷо мушоҳида мекунем. Дастгирии мухлисон ба хубӣ дида мешавад. Албатта, дар ин ҷо ҳама ба хотири ҳунари шоистаи Обид Ҷебов каф мекӯбанд ва ин ҳам парчами хушноми мо, ки умедворем имрӯз дар мақоми аввал медурахшад. Аз остин доштааст инҷо Обид Ҷебов, паҳлавони 22-солаи ӯзбекистонӣ, натоиҷи мусобиқоти сатҳи грандсламро надорад. Инҷо як ҳаракати Нутфуллоев. Нутфуллоев бори панҷум аст, ки ширкат мекунад дар грандсламҳо, аммо натиҷа надорад. Як нишони биринҷии ҷоми Осиёи ҷавононро дорад соли 2022, аммо Обид Ҷебов аз грандсламҳо аллакай, чун болотар ҳам гуфтем, паҳлавони 26-солаи мо натиҷадор ҳаст. Як медали нуқра дар Уланбатор соли 2023 ва як медали биринҷӣ дар Анталия имсол моҳи март. Ва дар Гран-при Душанбе ҳам медали тилло ба даст оварда буд соли гузашта Обид Ҷебов. Ҳаракатҳои паҳлавони мо албатта шоиста ҳастанд. Ҳамин ҳоло навбат ба навбат партоф мекунад, ба ҳуҷум мегузарад Обид Ҷебов. Хеле албатта инҷо лаҳзаҳои ҳассос ҳастанд. Агар ба марҳилаи финалӣ, ниҳоӣ роҳ ёбад Обид Ҷебов, ин тахмин аст, албатта, он ду рақиби дигаре, ки дар ҷуфти дигари марҳилаи ниманиҳоӣ ҳастанд, ҳар дуро ҳам метавонад шикаст дода. Обид Ҷебов шидои дуюм ба Нутфуллоев ба хотири ҳамон камфаъолие, ки дошт, ва акнун Ҷебов метавонад аз ин фурсат истифодаи хуб кунад. Навбат ба навбат бо ҳамун усули худандоз ё пуштнокӣ мехоҳад инҷо партоф кунад Обид Ҷебов. Албатта, дар сонияҳои аввал муваффақ шуд ва ин навбат ҳам наздик аст барои партоф кардан. Аз як равиш Бештар истифода мекунад Обид Ҷебов. Инҷо фурсат ҳаст, ки усулҳои дигарро ҳам ба кор барад паҳлавони мо, чун аллакай Нутфуллоев омӯхт ҷудокори моро, ки аз кадом равиш истифода мекунад. Сари зону нишастанҳои Обид Ҷебов ҳам хеле олӣ буданд. Ва ҳолати лат додани даст бисёр хатарнок аст барои Обид Ҷебов, аммо рақобатро боз медорад инҷо довар. Нутфуллоев каме асабонӣ мешавад. 50 сонияи дигар, 50 сонияи бисёрам тиллоӣ барои Обид Ҷебов то роҳи худро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кунад. Пойзанӣ аз ҷониби Нутфуллоев ва ин навбат ҳам наздик буд, ки Ҷебов боз имтиёз гирад. Чӣ ишора мекунад инҷо? Шидои сеюм гумонам ба Нутфуллоев ва ин ҳам шурӯъ шавқи мухлисон аст. На, ҳама чиз аз рӯи қоида аст, бояд нерӯсанҷӣ идома кунад. Ин навбат шояд акнун ба Обид Ҷебов муҷозот шавад ё паҳлавони узбек камфаъолӣ. Шидои сеюм, бале, бале, камфаъолӣ Нутфуллоев дида мешавад. Обид Ҷебов, паҳлавони вазни 66 килограмми мо, роҳи худро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кард. Барои нишони тиллои вазни 66 килограмм мубориза мебарад. Хеле хуб дурахшид воқеан имрӯз Обид Ҷебов. Аз марҳилаҳои аввал ҳунараш шоиста буд ва тавонист. Даври аввал озод буд, баъдан марҳилаи дуюм Лихак ва Сурен Сумия аз Муғулистонро шикаст дод, баъдан Алмоз Гилямов аз Қазоқистонро ноком кард ва амакунун ва Сердар Раҳимов. Ҷебов дар як давр озод буд, се марҳилаи дигарро ба пирӯзӣ анҷом дод. Сердар Раҳимов дар 4 давр зафар ёфт ва ба ин марҳила омад. Мутсубидзе аз Гурҷистон, довари дараҷаи олимпӣ, марҳилаи ниҳоии ин вазнро ҳакамӣ мекунад. Обид Ҷебовро мухлисон истиқбол мегиранд. Сомон Маҳмадбеков, писар амак, бародари ин чеҳра аст, ки коргардони нафарро ҳам аз куҷое пайдо кард айни муддао. Ва Сердар Раҳимов. Сердар Раҳимов, ҷавони 20-солаи Туркманистон, 73 нерӯсанҷии нуфузи байналмилалӣ дорад. Сердар чун дар хусуси ҳунарнамоияш бо Мулло Раҷаб Халифаев андаке ҳарф задем пештар, акнун Обид Ҷебов қасди нокомии ҳамватанашро ситонида метавонад ё на? Акнун ба ин суол посух хоҳем гирифт баъд аз дақиқаҳои башумор. Барандаи медали тиллои мусобиқоти аввалини Гран-при Душанбе 2023, узви мунтахаби ҷудои кишвар Обид Ҷебов. Обид таҳти роҳбарии бародаронаш ва ҳам Фотеҳ ва ҳам Эргаш Маҳмадбековҳо тамрин ва такмили ҳунарашро дар Федератсияи Россия солиёни тӯлонӣ идома дод ва бисёр ҳам дар ҳаракати варзишгари мо суратафзоӣ ва пушти по ҳаракати хеле хуб, лаҳзаи муносибро пайдо кард ва боз ҳам кӯшиш аз мактаби кор дар замини Федератсияи Россия хеле хуб бархурдор аст, хеле хуб. Дар Анталия ҳам паҳлавони мо соли 2024 моҳи март медали биринҷиро дар мусобиқоти Гранд-слам ба даст овард. Дар Уланбатор то марҳилаи ниҳоӣ рафт дар мусобиқоти Гранд-слам. Обид Ҷейбов, аммо ҷои дуюмро гирифт. Дар 19-умин бозиҳои Ҳанҷоу, бозиҳои осиёӣ, барои медали биринҷӣ мубориза бурд, аммо ҷои панҷумро гирифт. Дар радабандии беҳтаринҳо дар мақоми 24-ум аст. Имконпазир аст ҳоло пои худро аз ин ҳолат берун кунад ва корро дар самти ба тахтапушт нигоҳ доштани рақиб дар 20 сония боз ҳам ҷоноктар созад. Аммо довари гурҷистонӣ боз дастур дод, ки ҳарду рақобатро аз рост идома диҳанд. Афзалии ҳунари паҳлавони Тоҷикистон беҳтар ба назар мерасад. Агар Ҷебов қасди Муллораҷаб Халифаевро дар ин марҳила ситонад, акнун мо бидуни муболиға имрӯз ба садри ҷадвали беҳтаринҳо мунтахаби Тоҷикистонро шомил хоҳем кард. Ин аз масъулияти Обид Ҷейбов вобастагии бештар дорад, ки чӣ корро метавонад дар муқобили Сердар Раҳимов сомон диҳад. Ҳам аз ҳисоби таҷриба ва ҳам аз ҳисоби афзун намудани ҳаракатҳои пай дар пайи майдони имрӯза дар марҳилаи ниҳоӣ хеле афзалӣ дорад. Аммо барои мо натиҷа муҳимтар аст. Ин кӯшишҳо хубанд, аммо беҳтар мешуд ва нуран ало нур мешуд лаҳзае ки як партофти лоақал вазариро сомон медод. Бештар ҳам Обид ва аксари имтиёзҳояшро ҳам тавассути истифодаи ҳамин усуле ки пӯшнокӣ ҳаво медиҳад ба даст овардааст. Ҳаракатҳои пайдарпайи сеюмро ҳам довар мадди назари аввал гузошт ва бар рақибаш барои пассивӣ шидо дод. Ин рӯҳияи Обид Ҷейбовро қавитар месозад. Боз ҳам талоши паҳлавонон дар 3 дақиқаи вақти асосӣ мебинем, ки натиҷабахш анҷом намеёбад. Аммо ин хотимаи кор нест. Фазои мутантани идона дар ин маҷмӯаи бошукӯҳи варзишӣ танинандоз аст. Мо бори аввал мизбонии мусобиқоти грандсламро ба ӯҳда гирифтем. Бо шарофати истиқлолияти комили давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, бо таваҷҷӯҳи бевоситаи сарвари муаззами миллат дар самти амалӣ кардани барномаҳои мушаххас ва ҳамчунин рушди бемайлони намудҳои варзиши олимпӣ ба мо ҳам имрӯз муяссар гардид, ки мизмонии ин мусобиқоти шукӯҳи ҷаҳонӣ доштаро бо ҳузури 67 кишвар ба ӯҳда гирем ва онро ҳам дар сатҳи баланд баргузор кунем. Бисёр хуб, арзи ташаккур ба мухлисоне, ки имрӯз варзишгарони моро ва кулли ҳаводороне, ки имрӯз дар ин маҷмӯаи бошукӯҳ ҳам беҳтарин партофтҳо, ҷолибтарин нерӯсанҷиҳоро мухлисӣ карданд. Ва албатта инҷо ҳам дар мадди назари аввал дастгирии худи мухлисон ба хотири ҳайати мунтахаби ҷудои кишвар буд. Шидо барои сусгӯштин гирифтанашон. Акнун ҳарду ҳам ду баргаи зар доранд. Хатар ҳардуро таҳдид мекунад. Акнун коре кардан лозим аст, ки ин хуб аст. Барои Обид Ҷейбов хуб аст. Як ҳаракати дигар кард, аллакай рақибаш муқовимат нишон надод. Акнун кӯшиши баъдиро мебинем. Бисёр ҳам ҳолати ғайричашмдоштро хост, ки боз дигарбора хубтар дар истифодаи усул андаке такмили ҳунарашро дар Федератсияи Россия хеле хуб ба роҳ монд. Дар вақти асосӣ акнун мо ғолибро маърифӣ карда натавонистем. Таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи сабқа дар вақти иловагӣ барои имтиёзи тиллоӣ. Дигарбор ҳам Обид Ҷейбов ҳамон усули маъмул ва дӯстдоштаи худро, ки партофти пӯшнокиро хост манзур кунад, комёб нашуд. Довари гурҷистонӣ боз ҳам амр медиҳад идомаи сабқат. Акнун ҳаракатҳо аз рост, боз ҳам каме ҳаракат, каме суратафзоӣ ба сӯи пеш кард ва баъдан Партофт анҷом дод, аллакай воқиф шуд Сердар, ки усули дӯст дошта ва кори ҳамешагии варзишгари мо чист. Ана имконпазир аст. О, ин лаҳза, аммо боз на, ҷафс наздик шуд, ҳало ки дохила барояш самаровар буд ва беҳтар мешуд инҷо, ки боз ҳам барои так, барои дар сатҳи касбӣ ё хеле хуб анҷом додани ҳамин усул наздиктар мегардид. Сердар фаҳмид, мураббияш ҳам медонад, ки идомаи сабқат. Ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба се ҳаракат, ба ду кӯшише, ки паҳлавони мо инҷо сомон дод. Ин хотимаи кор нест, раванди мубориза боз ҳам тақвият мехоҳад. Варзишгари мо агар як бори дигар ҳам кӯшиш кунад, инҷо ҳам дар баробари ҳаракати рақибаш, ки он чандон мушкилотро барои паҳлавони мо ба вуҷуд наовард. Дақиқаи аввал Ҷебов боз ҳам наздик буданро албатта фаромӯш намекунад, аммо боз хатар доштанаш ин лаҳзаҳо ҳам аз истисно дур нест. Ин корро бояд Обид Ҷебов хубтар донад, эҳтиёт кунад, ки ҳарду ҳам дар вазъияти хеле ногувор аз ҳисоби силсилашидоҳо қарор доранд. Рақобати хеле баҳсбарангез, ростӣ талошҳо буданд, аммо ба натиҷаи дилхоҳ нарасиданд ҳарду. Ҷебов бояд эҳтиёт кунад, ҳам ҳаракат кунад ва ҳам дар дифоъ боз ҳам устувортар бошад. Идомаи талошро мебинем, ки боз ҳам Сердар Раҳимов ба пеш меравад. Оби Ҷебов, наздик шудани Оби Ҷебов ҳоло ҳам чаро дар лаҳзаи кор дар замин? Ойой, ин чӣ ҳолат ва ин чӣ коре, ки ба вуқӯъ пайваста? Фикр мекунам, чандон лаҳзаи ҷолиб, чандон фурсати муносиб набуд дар он ҳолатҳое, ки акнун ҷамъи мухлисон ҳам интизор буданд. Ва чӣ бояд кард акнун? Амри довари гурҷистонӣ инҷо натиҷабахш ва ҳалли корро ана ҳамон ишораи довар ростӣ тасдиқ кард. Обид Ҷебов дар марҳилаи ниҳоӣ ноком шуд, таассуф, бо шидои сеюм, ва Сердар Раҳимов барандаи медали тиллои вазни то 66 кило гардид. Бисёр имконияти хуб буд, бисёр фурсати муносиб буд, бисёр ҳолатҳои ҳаяҷоновару лаҳзаҳои хотирмон барои ҳарду паҳлавон ба амал омад. Таассуф, ки он чӣ мехостем, нашуд.